салом дӯстон, Килиан Мбаппе аллакай расман ба ПСЖ хабар дод ки тобистон тарки даста мекунад. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки Реал Мадрид шартномаро ба Мбаппе аллакай равон кардааст. Оиди ҳамин мавзӯъ имрӯз реаксияи бозингарони Реал Мадридро ба омадани Мбаппе мешунавем. Биёед зери навор ба таври максималӣ лайк ҷамъ оварем то ин ки ба топ бароем. Ҳамзамон обуна шуданро фаромӯш насозед. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. дар ин бора зиёд ҳарф мезананд. Ин трансфер таърихи зиёд ҷамъ овард, вале ҳақиқат ин аст ки мо намедонем чӣ мешавад. дар ояндаи наздик ҳамаш аниқ хоҳад шуд. Мбаппе ва Реал ба ҳам мувофиқанд. Аз як тараф беҳтарин футболбоз ва аз тарафи дигар бошад дастаи бузург бо дастоварди таърихӣ. дар Мадрид дар барои чунин бозингарон ҳамеша боз аст. омадани Мбаппе ба Реал, не, ӯ ба ман чизе нагуфтааст. Агар гӯятам, ба шумо чизе намегӯям. Дар утоқи либосивазкунӣ ин мавзӯъ чарх мезанад, чун ӯ бозингари олӣ аст. мо умедворем ки ҳафтаи оянда вазъ ба ҳама равшан хоҳад шуд. хурсанд мешавам то бо ӯ ҳам дар мунтахаб ва ҳам дар як даста бозӣ кунам. якҷо мо бештар камёб хоҳем шуд. феълан Мбаппе дар рӯйхати беҳтаринҳост ва ба мо чунин бозингарон лозим ҳастанд. нақшаҳо калон аст ва ба амалӣ шуданаш ӯ кӯмак хоҳад кард. агар Мбаппе ояд, кор осонтар мешавад, чун ӯ беҳтарин дар ҷаҳон аст ва ман бозӣ бо беҳтаринҳоро дӯст медорам. шумо ҳоло ҳам маро оиди бозингари дигар даста мепурсед. мо аллакай беҳтаринҳоро дар ҳайат дорем. сар карда аз Винисиус Ҷуниор, Беллингем, Родриго то ба Кросу, Валверде ва Камавинга. ман аз саволҳо оиди Мбаппе хаста шудам. мо ҳама бозӣ кардан бо бозингарони нобиғаро дӯст медорем. албатта бо Мбаппе дар як даста бозӣ карданро мехостам. мебинем ки чӣ мешавад. гап задан дар ин бора мушкил аст, чун дигар дастаҳо нороҳат хоҳанд шуд. Реал ҳамеша ба беҳтарин будан кӯшиш мекунад. ҳайрон намешавам агар Мбаппе билохира ин ҷо ояд. сиёсати Реал ин ҷамъи ҳайати беҳтарин бозингарон мебошад. нобиғаҳо ҳамеша Реалро интихоб мекарданд. Мбаппе, ман инро шарҳ нахоҳам дод. ӯ бозингари фавқулода аст. мебинем ки чӣ мешавад. баъзе чизҳоро дар Твиттер дидам, вале онҳо ҳақиқат надоранд. ӯ бозингари олӣ аст ва мо мехоҳем ки дар даста ӯро дошта бошем. ба бозии Мбаппе нигаред, худ мефаҳмед сатҳи ӯро ва агар дастаи ояндаашро пурсед, ҷавоб якто Реал Мадрид мебошад. ба ҳамин тамом дӯстон, агар гузариши Мбапперо бесаброна интизор бошед, пас лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. ояндаи Килианро чӣ хел мебинед? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.